Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани салати бо лаззати зебо, зеби дастархон, салатро зара пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Маҳсулоташ бошад гӯшти мурғ, тухми овпаз, копчёни сир, майонез, кукуруза, анор, чормағз, чипси дар кӯрай. Тарзи тайёр карданша бо ҳама нозукиҳояш нишон медиҳам. Марҳамат, тамошо кунед. Ай пеш иди Рамазон, иди Қурбон, ҳам зеби дастархонай, ҳам маҳсулотош дар ҳамаи хона дастрас айда осонакай апаҷону хоҳарҷоно. Иҷа чӣ хеле ки мебинем филее ки овпаз кардагӣ будум, ҳамина аз якдигараш ҷудо мекунем. Майда ҷудо мекунем да. Вақте ки ҳамун салата тайёр карданӣ шавем, агар калон бошад, часпиданаш хушрӯ намебиёд. Ба ҳамин хотир майда реза кунем, беҳтарин мешавад. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеои ман лайк мемонед. Бовар кунед, ҳам хурсанд мешавам ки ин қадар апаҷону хоҳарҷонои ман дар канали ман подписатсия кардагиянд. Чӣ сурат, видео, шортс, мақсад чизе ки ман партом, бовар кунед ҳамин қадар хушрӯ дастгирӣ мекунед. Ҳаматонро дӯст медорам апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳамаи шумо барои ман азизен. Худоҷон нигаҳбони ҳамаҳактон бошад. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, ҳамин тухме ки овпаз кардагӣ будам, инам айтёрка мегузаронем. Маҳсулотош бовар кунед камакакай, кам харҷакаю, не ки ҳам хушрӯ мебиёд салат, ҳам маззашам ба мазза. Аку ай ҳамин салат дар влогом ҳастаю, не ки ман тарзи аку гули роза бори тайёр кардам да. Апаҷоное ки дар комментария нависиден, ма ҳамина суратша ҳамхел видеоша партофтум, тарзи тайёр карданаш нестаю, ҳамхел партофта будам. Бисёритон дастгирӣ кардем, гапҳои нағз нависидем. Ман кӯшиш мекунам ки ҳамин дар влогом якта навигарӣ монам, ки шумо ёд гирен да. Ҳамин кӯшиш, заҳмати ман ҳамаш барои шумои апаҷону хоҳарҷоно. Именно барои ҳамин духтаракое ки нав ба шавҳар баромаданиянд, барои анаваё. Ҳамин ҳози ҳамин як каса келин карда мақсад меёранд, ҳамин агар вай ҳунарманд бошад, ҳама вақт пешқадамай, ҳама вақт таърифиай. Пас ҳамин духтарако кӯшиш кунед ки пухтупаза, тарзи ҳамин хӯришҳоя ёд гирен, хӯрокпазира ёд гирен, ҳама вақт иншоалло таърифӣ мемонед. Ҳамин суханҳое ки мегӯм, бовар кунед, ай ҳамин таҷрибаи зиндагии худмайда. Шукронаи Худо, ҳама вақт таърифиам, ҳама вақт дар кадом тӯю маърако, ки ҷое ки равам, ҳамин тарафи авлоди шавҳарам ё ки тарафи авлодои худ монда равам, ҳама вақт хай бологузарам. Одаме ки меҳнат мекунад, одаме ки ҳунармандае ку ҳама вақт бологузарад. Пас кӯшиш кунед ки ҳама вақт бологузар бошед, ба ҳунар бошед духтарако. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, анора майда кардам, як параша гирифтум ки ҳамин параи гирифтагим соз буромад, дигар тарафҳош болоҳошон кам зард шидагӣ буд. Гуфтум кӯдакон ахиран касал шаванд. Ба ҳамин хотир ҳамин ҷои созтаракоша ки сирхак буда, кавайоша гирифтуму дигароша нагирифтум. Хай барои як анор шуда гуфтум хай кӯдако касал нашаванд. Якта анора хӯрдан дар аку мехӯранд, мақсад оқа безеб шидагӣ нест, просто камакак болоҳошон хел кардам, зардча шидагӣ. Баъне ки вақте касал шавад, як галла расодай да. Ба ҳамин хотир хай эҳтиёт ними ҳаёт гуфтиям ку. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, хай ҳамин анора лоиқи ҳамун болои гул камакак гирифтагиам да. Хай бисёрш дар корам набуду, камтарак дар кор буд, ҳамун чени дар корим гирифтам. дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Ин апаҷон кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин кора, беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. Барои ҳамаи касал маҳсулот доранд табобатшаванда. Корш осонае. Бор гирифта хона ба хона намегарден. Мақсад тез харид намекунед дигар ширкатҳо борида. Як соли як маротиба 200 сомакда харид мекунед, тамом. Шахсоне ки кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Шуморо регистратсия мекунанд, корро мефаҳмонанд, соҳиби пулҳои калон мекунанд. Ранги дигар занҳо шумоям метонед. Апаҷону хоҳарҷоно марҳамат кунед. ватсапшонам мондагиам нависен. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ман шуморо бар ширкати Атоми Карес компания ба кор даъват мекунам. Кор хела осон ай. Мо ай хона набромада дар дари хона кора идома медиҳем. Ду шахси активниро регистратсия карда ба ҳамин кори мо осон мешава. Хариду фурӯши ҳар моҳа надорем. Дар як сол ҳамагӣ як бор харид карда мешава. Мо дар як моҳ 6 бор маош мегирем ҳар рӯз сешанбе, бо ду бор дига премия. Каталог иваз намешава. Хоҳишмандои кор регистратсия бепула, обучение бепула, ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонем. Здрасте, меня зовут Делия, я приглашаю вас зарабатывать вместе со мной, сидя дома. От 50 тысяч и выше шикарной компании Атоми нет. Обязательной закупки 6 раз в месяц зарплата. Ваши баллы никогда не сгорятся. Попробуйте и сами увидите. Напишите «да», если вам интересно.
иҷа бошад чӣ хеле ки мебинед чормағз майда кардистам. И чормағз бошад барои даруни салат нею, барои ҳамин болои дурни гули ҳамин розаи тайёр кардагимон барои украшени ҳамин болоҳаки ҳамин гулда барои ҳамун даркора. Хай агар шумода маъқул бошад дар даруни ҳамин салатмонам андозем, ҳеҷ чӣ намекунад. Ман навори салат граната мондагӣ будум, дар ҳамун наворум чормағза дар даруш андохтагӣ будум. Ҳамин ритсептш ранги ҳамин буд қариб-да, лекин маззаш беҳтаринайда. Ҳам иҷада чизои нағза калориядорай, ҳам витамин, чизои бақувват дар дари салатайда. Апаҷону хоҳарҷонҳо, хай ман кӯшиш мекунам, ки бовар кунед навораи нағз, тарбиявӣ, пухтупаз, ҳамин чизои нағз барои шумо монум. Ватсапамда динашав чанд та апаҷону хоҳарҷоно номерома гирифта нависиден. Раҳмат ба падару модарут гуфтагиен, дуо доден. Ман ҳазор раҳмати калон. Бовар кунед ҳамин сообщениҳои шумо, комментариҳои шуморо ман мехонам, ҳам қа хурсанд мешавам. Бисёри занҳои калонсол, апаҷону хоҳарҷоно, ҳамин холаҷонои муҳтарам менависанд, дуо метиҳанд. Бовар кунед ман ҳаминоя намедонум, надидам, намешиносум. Не ки ин қадар меҳрубонанд манда, ман ҳам қа хурсанд мешавам. Ҳаматонро дӯст медорум. Ба менависен, ки ритсепот ҳамаш хушрӯ, тез пухтупаз мепартоен. Ман хурсанд мешавам, ки ҳамин қадар фаъол шуда рафтаистиянд занҳои мо. Ритсепот мегӯянд вай надорад, ягон секрет надоштаи. Чӣ хеле ки мекунем, ҳамин ранги худут мепазем. Апаҷону хоҳарҷоно, дар ҳамаи влогом гап мезанам, ку ҳамин пухтупазҳои ман, чизе ки ман тайёр мекунам, ягон секрет надорад. Ман кӯшиш мекунам, ки ҳамин чизе ки шумо тайёр мекунед, ранги ҳамин чизои ман тайёр мекардагӣ бошад. Манам хурсанд, дуо метиҳа, бовар кунед, чизе гӯя нагӯя, ман ҳамин қадар духтаре ҳастам, ки адати қасам хӯрдана нағз намебинам. Не ки ҳамин бо вуҷуди ҳамаи гуфту гапҳо, суханҳои ширини шумо, ҳаматонро ман дӯст медорумда. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, ҳамин филеи мурға, тухма, кукурузае андохтум, айболош намаку майонез андохтум, якҷоя кардум. Инам хе ягон формочка дошта бошен, ягон стакан, ягон бакалча, ягон чизи кулулаҳак бошада, ҳамуда ҳамин салати тайёр кардагитонро гирену, дар ҳамин ягон тарелкае, табақа, ягон чӣ монен, анам хе оҳистаак резен, ки ҳамин чизи тайёр кардагӣ, формочкае ки кулулаки тайёр кардагимон тид нашава. Мешавад, ки ҳамина ба даст простам хе кулула кунену монен. Иҷа бошад барои украшени гирдои ҳамин салатмон, инам хе чипси истифода мебарем. Хай шумо агар ягон намуди дигар дошта бошед, истифода баред, мешавад. Не ки ҳамин чипсо нағзайда калон-калонанд, ҳамин тарзи гула вай мекунада, нишон метиҳад. Барои ороиши ҳамин тарзи гул бори тайёр кардан чипсимона, иҷа ман асал гирифтагиюму ба ранги сурха истифода бурдагиюм. Кадом свети ҳамин ранг дошта бошед, мешавад. Зардай, гулобӣ, чӣ намуд ранг дошта бошед, истифода баред, мешавад. Ҳамин сурха свети баланди хушрӯ ки аста, ман ҳамин света хай истифода бурдам, не ки беҳтарин мебиёд. Хушрӯяда хай ҳамин иду маракауда тайёр кунед барои рӯи дастархонатон нағзайба. Инам хе ҳамун чипса мегирем, аввал дар асал тар мекунем, баъд мегирем дар болои ранг мемонем. Ҳамин рангдам тар мекунем да куве. Ба гирдакҳое ки ҳамин формочка бори тайёр кардем, салата кулула кардагӣ, гирдакҳои ҳамида гирд ба гирд мечинемша. Ҳамҷа нишон додагиюм, ку ман ҳамаи нозукиёша кӯшиш мекунам шумода нишон диҳам, ёд гирен апаҷону хоҳарҷоно. Баъд ҳамин якта савол бисёри баъд мешавад. Дар влогҳои пештарамам ҳамин савол буд, ҷавоб метиҳам гуфта будам, ай хотирам баромадай. Якта апаҷон бо динашав нависиянд, ки ҳамин фантазияи Хитай апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳамин ман кӯшиш мекунам, мегӯм, ку якта навигарӣ дар влогу монум, ки як кас як чӣ ёд гирад. Баъд савол бисёр мешавад, ки иқа пухтупаза ай ки ҷо ёд гирифтагиен, ягон ҷо мақсад хондагиен. Не апаҷону хоҳарҷоно, хай мо маърака кунем, бисёр вай мекунем да, пухтупаз мекунем. Очаҷонам хай шукронаи Худо занаки ҳунарманд буданд. Вақти кӯдак будем дар ҳамин ҷо мо ҳамин нонои калони Наврӯз муборак, торти мидови, салат, ҳамхелчиҳо бисёри баъд ҳамин очамда мегуфтанд ай мактаб очаҷонам хай тайёр мекарданд. Хай мо дидем очаҷонмона ёд гирифтем. Очам мегуфтанд, ки вақте ки мақсад ҳамин духтар калон меша, бояд кӯшиш кунад, ки ҳунармандия ёд гира. Хай бисёр насиҳатмон мекарданд. Ҳам хе ба ёд гирифтем. Ай хе пухтупазое ки мекунам, хӯришое ки ман тайёр мекунам, ин ҳама фантазияи худмай. Ҳам хе феъл дорум, ки агар як рӯз пухтупаз накунам, хиёл мекунам касал мешавам да, ҳамида уже одат кардагиюм. ҳамин чӣ қадар меҳнаткунӣ нағз мебинем. Пухтупаз, хӯрок пухтан, ҳамин ягон хӯриш, торт, пирожни, ҳамин пухтана нағз мебинам да. Бо ман шукр мекунам, ки бовар кунед ҳамин қадар духтари ҳам ха пухтупазчиюм. Хай бо закас меша, закас мегирем, не ки шавҳарим ягон вақт ягон чӣ намегӯянд ман.
хай мебиянд ҳама вақт либосакашон тайёр, хӯрокшон тайёр, набарот мехӯранд, шукр мекунанд, дуо метиҳанд, ки ҳамин қадар чӣ дар рӯи дастархони мо нозу неъмат ҳастай, ҳамааш мақсад ба хотири шумоонай. Бода ҳаққам шавҳарам баъди ҳар як хӯрданашон дуо метиҳанд. Бовар кунед ҳамқа хурсанд мешавам, ки ҳамин ҳаёти мо фақат ҳамин фарзанд, шавҳар, падар, модар ҳамино ҳастанд. Ҳамино ки дӯстмон доранд. Хай хурсандем дар ҳаёт. Мо дар оиламон 5 нафарем, 2 духтару 3 бача. Не ки ба якдигармон чӣ қадар меҳрубонем. Худованди меҳрубон фарзандои падарман нигаҳбон бошаю ҳама вақт Худоҷон ҳамихе меҳрубону тифоқ бошем. Шавҳари ман қиблагоҳи мананд, беҳтарин инсонанд. Бовар кунед ина чанд сол шуд зиндагии моя. Фарзанди калони ман синфи 11-ай, хай димагии фарзандам синфи 7 мехонад, духтарҷонам синфи 2 мехонад. Ҳамин қадр шуда шавҳари ман адати ҷанг кардан ё ки адати вапше задан надоранд. Бовар мекунед чӣ қадар инсони хубанд. Худоҷон шавҳарма 100сола кунад, дар болои сари мо бошанд. Иҷа чӣ хале ки мебинед, салате ки ман омода карда иста будам тайёр шуд. Салати беҳтарин, салати роза. Гирдоша боша ҳамихе украшат кардум. Хай бо кам укробу аноркатӣ украшат кардум. Хай апаҷону хоҳарҷоно ина бо ҳама тамоми нозукиҳош нишон додум. Шумоям ёд гирен дар тӯю маъракаҳо рӯи дастархонода монен оротиен шумоям. Ин салата тайёр кардум, камтар дигаш мондагӣ буд. Ваям ха даям хе тарелка рехтуму болошонда ваям чормағз рехтум. Иқак укроб кати хай ваям украшат кардум зиёдиша. Апаҷону хоҳарҷоное ки канали мана тамошо мекунанд, бе подписатсия тамошо мекунед, подписатсия кунед. Наворои нав, наворои беҳтарин, рецептҳои беҳтарин иншоаллоҳ айпешай дар канали ман кадоме ки подписат мекунад, иншоаллоҳ пушаймон намешавад. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр, апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Худакотона эҳтиёт кунед, фарзандотона эҳтиёт кунед. Ҳама каса нағз монед.